қаҳрамони навбатии барномаи таҳмтан Ҷасурбек Меликов дастпарвари Федератсияи миллии ушу мебошад. ӯ ҳамагӣ 13 сол дошта 4 сол боз зери роҳбарии мураббӣ Мавлон Сафаров усулҳои ушу санда ва ушу таулиро меомӯзад. аҳли эҷоди барнома ин наврасро бо ҳамгурӯҳонаш дар ҳолати гарм намудани бадан ва обу тоби ҷисмонӣ дарёфт. боиси таъкид аст ки варзишгарони наврас дар ин гурӯҳ ҳама 11, 12, 13 ва 14 сола мебошанд. барои ман ширкат намудан дар аввалин мусобиқа ки маҳз дар пойтахти кишварамон сурат гирифт бисёр хотирмон аст. ман дар он кӯшишу талоши зиёд намудам. ҳаяҷон маро фаро гирифта буд, аммо дилбардории мураббиам ба ман қуввату тавоноӣ бахшид ва дар сабқат мақоми намоёнро соҳиб гардидам, мегӯяд Ҷасурбек. дар якум мусобиқа тарс доштам ва ҷои дуюмро гирифтам ва ин тарсро баъди 3-4 моҳ паси сар кардам. Меликов Ҷасурбек дар аввал бачаи оромтабиат буд ва мо бо Меликов Ҷасурбек тӯли як 3-4 моҳ машқро шурӯъ кардем ва дар аввал мушкилӣ буд ва ин Меликов Ҷасурбек мушкилиҳоро паси сар намуд ва дар ин тӯли 3-4 моҳ ва мо ба роҳ мондем ки бояд дар мусобиқаҳои дохили мактабӣ, яъне ки мусобиқаҳои дохили мактабӣ мешавад, Меликов Ҷасурбек дар он ҷо иштирок намудад аз намуди ушу санда. бори аввал Меликов Ҷасурбек дар шаҳри Душанбе ки як мусобиқаи дохили мактабӣ шуда гузашт. Меликов Ҷасурбек дар вазми он вақт хурд буд, нисбат тӯли 4 сол шудааст машқ мекунад ва дар он вақт хурдсол буд. дар вазми 24-25 килограмм баромад кард. дар он ҷо бори аввал дар аввал яъне ки ҳаяҷон фаро гирифта буд ки бори аввал ман чӣ гуна баромад мекунам дар мусобиқа. Меликов Ҷасурбек дар алавар тӯли ду варзишгаро яъне ки мағлуб карда ва сазовори ҷои дуюм гашт ва хеле хурсандовар аст ки дар тӯли 4 моҳ ин натиҷаи ҷои дуюмам хеле натиҷаи хуб аст ва боиси таъкид аст ки дар замони соҳиб истиқлолии кишвар намудҳои нави варзиш ба марзи Тоҷикистон расид. ушу намуди варзишест ки маҳз дар ин давра дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон доман паҳн намуд, зеро дар миёни якҳарбаҳои шарқӣ ушу аз маъмултарин намуди варзиш дониста мешавад. аниқтараш дар ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи миллии ушу ҳанӯз соли 1999 таъсис ёфта буд. то имрӯз дар мамлакати мо ду намуди ушу тавлу ва ушу санда амал мекунад. дилбохтагони ин нави варзиш дар саросари кишвар беш аз 1000 нафарро ташкил медиҳад. аслан ба ушу варзишгарон аз хурдӣ аъзо мешаванд, яъне ба гуфти мутахассисон ин сину сол барои дар сатҳи зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои якҳарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин пеш аз ушуро омӯхтан бояд варзишгар аз акробатикаи варзишӣ воқиф бошад, чунки усулҳои маъмули ушу аз акробатика манша мегирад. қаҳрамони барномаи мо низ бо дарки ҳамин маънӣ аз хурдӣ шомили толори варзишӣ гардидасту марҳила ба марҳила усулҳои маъмули ушуро омӯхта истодааст. ҷаҳду талоши мураббӣ ӯро аллакай иштирокчии сабқатҳои ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ намудааст. санда, яъне ки морибаи таълимотани хитоӣ мебошад. дар он ҷо зарбаҳои дасту поча ва ҳаракатҳои усулҳои гӯштини истифода бурда мешавад ва ҳам мо ду намуд дорем, ҳам намуди ушу тавлу ва ушу санда.
чуноне ки метавонед ушу тавло яне ки یه спортивный гимнастика яне ки гимнастикаи варзишӣ мебошад. дар он ҷо ҳаракатҳои яне ки элементҳои акробатӣ иҷро карда мешаванд бо чӯб бо шамшер бо таҷҳизотҳои варзишӣ. қаҳрамони барнома Ҷасур Меликов дар давраи варзишгарии худ ба дастовардҳои зиёд ноил гардидааст ном бурда, дар баробари ушу намуди кудоро низ меписандаду аз ин намуди варзиш низ дар вақтҳои муносиб машқварзӣ мекунад. ҳамакнун номи ӯ дар дилхоҳ сабқатҳои дохили ҷумҳуриявӣ садо медиҳаду бо омодагӣ рӯи майдон баромада мақомҳои якум ва дуюмро ишғол менамояд. имрӯз дар сатҳи ҷумҳурӣ низ нишондоди Ҷасурбек миёни ҳамсину солҳои худ назаррас арзёбӣ мегардад ки боиси ифтихор ва қаноатмандии устоду шогирд аст. ман имрӯз иштирокчии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ноҳиявӣ шаҳрӣ мебошам ва ман хурсанд ҳастам. ба гуфти мураббӣ Мавлон Сафаров, машқҳои дастаҷамъӣ ба варзишгар имкон медиҳад ки ҳаракат ва маҳорати худро пурқувват кунад, зеро дар чунин омӯзиш мураббӣ усулҳои маъмул ва хосаи ушуро ба варзишгарон меомӯзонад. аз ин рӯ ширкати эшон дар маҳфилу машқҳои омӯзишӣ зарур шуморида мешавад. илова бар ин, ташкили машғулиятҳои варзишӣ бо ҷалби ширкатдорони сабқатҳои дохили ҷумҳуриявӣ ва эътибори варзишии онҳоро муаррифӣ намудан ба варзишгарони наврас барои ҳар як варзишгари муваффақ мояи ифтихор мебошад. ин гуна рӯҳбаландиҳо дар воқеъ рӯҳияи наврасонро болида менамояд ва ба варзишгар имкон медиҳад ки аз ҳарвақта дида бештар ба толор биёяду ба тамрину омӯзиш машғул шавад. дар вилояти суғд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни наврасон, ҷавонон ва калонсолон шуда гузашт ки яъне ки Меликов Ҷасурбек дар вазни 32 килограмм дар он ҷо иштирок намуд ва ҳам дар намуди ушу санда, ҳам дар намуди ушу тавло иштирок намуд ва натиҷаи хубро ба даст овард, яъне ки 2 медали тилло, яъне 2 медали якумро ба даст овард ва хеле натиҷаи хуб аст. Меликов Ҷасурбек дар оянда мо бо машқҳои дастаҷамъӣ, яъне ки бо варзишгарон, бо шогирдон, яъне ки машқҳо гузаронида истодаем ки дар мусобиқае ки соли 2022 ки бахшида ба 31 солгарди истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон шуда мегузарад, мусобиқаи Осиёи марказӣ ва зиёда аз 5 давлати дунё дар он ҷо иштирок мекунанд ва Меликов Ҷасурбекро омода карда истодаем ки дар он мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кунад ва номи шарафи ҷумҳурии Тоҷикистон дар саҳи байналмилалӣ баланд бардорад. Меликов Ҷасурбек бо ҳамроҳи ман машқу тамрин мекунанд. мо бо Меликов Ҷасурбек дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ баромад карда ва сазовори ҷойҳои намоён мегардем. ба музаффарияту муваффақияти Ҷасур ҳамсолонаш таваҷҷӯҳи хоса доранд. ҳамроҳи ӯ тамрин менамоянду кӯшиш мекунанд ки монанди ӯ ба касбияти ушу сарфаҳм раванд, то нишондодашон назаррас бошад. худи Ҷасурбек низ ҳар маротибаи бозгашт аз мусобиқаҳо раванди баргузорӣ ва муҳимияти сабқатҳоро ба наврасони варзишдӯст нақл мекунад. чунин муносибат аст ки сафи ширкатдорони сабқатҳо аз ин толор сол ба сол зиёд мегардад.
جسوربک و جورای من خیلی چقون است و ما هر دوی ما میخواهیم که با مسابقه های جمهوریوی شهری ناحیه‌ای رویم. جسوربک در مسابقه های شهری ناحیه‌ای جای یکم و دوم را میگیرد. ما با جسوربک در یک تالار مشق را تمرین میکنیم. ما با جسوربک مسابقه های شهری و ناحیه‌ای میرویم. جسوربک خیلی بچه خوب و با مهارت میباشد و در همه مسابقه ها دست بالا میگردد. ҷасурбек соатҳои зиёд ба омӯзиш машғул мешавад ва тамринҳои устоду шогирд тавре сурат мегирад ки натиҷа ба бор биёрад. мураббӣ кӯшиш мекунад ки ҳар амалу ҳаракат усули хоси худро дошта бошаду ҳадафрас гардад. чунин фаъолият ва муносибат аст ки чеҳраи барномаи мо дар ин самт пайваста музаффарият ба даст меорад. яъне ки инҷа аксарияти шогирдони мо бо варзигарони бо таҷриба бисёранд, яъне ки бо мисли яъне ки Файзова Элеонора ва Ҷумаева Шабнам, яъне ки Файзова Фуруғ ва Ҳиматова Нозанин ва бисёр варзигароне ҳастанд ки дар сатҳи хуб баромад мекунанд. ин Меликов Ҷасурбек ҳам новобаста ба ин ҳаракатҳои мушкилие ки намуди варзиш ин мушкилиҳоро аз худ мекунад ва тамоми нозикиҳои намуди ушу тавло ки нозукона иҷро карда мешавад. тамоми ин нозикиҳоро паси сар мекунад ва мехоҳад ки дар ҳамаи намудҳои ягарба ки пешрафт бошад. мусобиқаҳои варзишӣ маҳорату касбият ва лаёқату ҷасорати варзишгаронро амиқ менамояд. аз ин рӯ ҳар варзишгар кӯшиш мекунад ки ҳадди ақал баъд аз 6 моҳи фаъолияти варзишиаш қувваи худро бо ҳарифон санҷад. санҷиши тавоноии варзишгарон албатта дар сабқатҳо пурра ва дақиқан муайян карда мешавад. аз ин рӯ дастпарварони мураббӣ Мавлон Сафаров пайваста дар аксар мусобиқаҳои варзишӣ ширкат намуда музаффарият ба даст меоранд. хусусан дар соли равон дастпарварони ин толор дар 6 сабқати сатҳи ҷумҳуриявӣ дошта ширкат намуда дастболо гардиданд. ҳамакнун қаҳрамони барномаи мо Ҷасур Меликов бо тамринҳои пайдарпай кӯшиш мекунад ки оҳиста оҳиста ба сабқатҳои бурунмарзӣ қадам монад ва ба василаи пирӯзии худ ба хазинаи варзишгарони тоҷик медалу ифтихорнома ворид намояд. аз ҷумла мусобиқаи байналмилалии Осиёи Марказӣ ки дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд дар назар дошта шудааст, ҷиҳати иштирок номи ин варзишгар низ сабт гардидааст. мо ба ин варзишгари наврас барор мехоҳем.